ассалому алайкум подписчикони азиз, умедворам ки ҳама каса сиҳат сарбаланд хонувод тинҷ ҳастед. хуш омадед ба канали Бухтар Сити. Подписчикони азиз, касоне ки дар ин навори мо меҳмонанд, подписатсия кунед, поделитсия кунед ба ёру дӯстон, то ки наворҳои хубу ҷолиб бисёртар шавад. Подписчикони азиз, имрӯз мо тасмим гирифтем ду сарғанаҷине ки нӯ зоидаро бар шумо навор мекунем. хушрӯ тамошо кунед бародарони азиз, харидорӣ кунед. ҳар димоло дар якҷоягирам савдо мешаванд, тоқатоқарам савдо мешаванд. анами рақами номери яки мои бародарони азиз, мол якумзоҳай хушрӯ аҳамият те беҳад моли дарози абёмни хушрӯай корпуси мола тамошо кунед бародарони азиз. беҳад мола ки ғавз чоркунҷа молай масъалаи хурдан аҳлич ҳамаш аҷоибай бародарони азиз. беҳад моли базебай стойкаи нағзам дора. иншоалло ки ина хушрӯ мола тамошо кунед. ай саршам, ай пеширам бибинед. попари ғавз хубам дора. сина пари фасонам дора бародарони азиз. ина масъалаи синашам нишон метем озӣ хушрӯ тамошо кунед. чӯчакҳои нағз дора. чӯчакҳои ғавз хушрӯ дора. халтасинакша фуровардай бародарони азиз. моло қарор доранд дар шаҳри Бухтар, собиқ ном Қурғонтепа. рақамҳои телефони 117 38 98 78. дар ин рақамҳо ватсап имо ҳаст. телефони дастӣ 24 соата кор мекунад бародарони азиз. фақат успех кунед, харидорӣ кунед. касоне ки ба шаҳри Бухтар қайбан метавонанд ки биёд дар пеши дар хона молоро бибинанд, баъд харидорӣ кунанд. рақами номери яки мо бародарони азиз, мол 5 моҳа биғизай, мо 6 моҳа намегӯем, 5 моҳа биғизай. духтуро овардем, проверка кардем. ҳамин саҳар як соати будан наши мо ҳам молоро ҳар ду шаб проверка кардем бародарони азиз. хушрӯ аҳамият бите, иншоалло ки мол беҳтарин молай. ина масъалаи чочошам беҳад чӯчакҳои сафеди синаи сафеди хушрӯ дора. мақсад ки мол бародарони азиз чор кунҷа молай. ира бинед, тамошо кунед. қафошам тамошо кунед. беҳад халтаи синаки хубам дора. иншоалло ки чор кунҷа молай. бародарони азиз, ин рақами яки моа, рақами дуюмо анами молай. иш камтар харобтарак ай бародарони азиз. моло ҳарчанд дар якҷоягирам фурӯхта мешавад, тоқатоқарам фурӯхта мешавад. ишам 5 моҳа биғизай бародарони азиз. мумкин шояд зоидтарам боша. ак мо 5 моҳа мегӯем, шояд ки зоидтарам боша, барое ки моро худо роси 6 моҳа гуфта харидем, не ки духтуро овардем, дар якҷоягӣ проверка кардем ҳар ду шаб. ҳарчанд молакҳои назр масъалаи хурданшо бениҳоят зури бада. ин рақами дуюмо ай бародарони азиз. касе ки якҷоя харидорӣ мекунад, муомилаи хуб дора бародарони азиз, фақат занг бизане, харидорӣ кунед. бародарони азиз, фикр ақидатонро дар зери комментария бинависед. сихана хубша биге бародарони азиз. касоне ки харидоранд, занг бизананд. фақат дар комментария менависед, не ки масъад муомила намекунед. як нарх менависед, ҳам қати хапида мешавад. фақат касе ки харидорад, занг бизана, харидорӣ кунед. муомила дора. иншоалло нархҳое ки мо мегӯем бародарони азиз, ҳам доставка дора, ҳам муомила дора. иншоалло ки ҳамаш дар ҷошай. муомилаи хубам доранд моло. бародарони азиз, рақами яки мо нархиш 14000 сомонӣ муомила дора. 14000 сомон муомила дора, доставка дора. хушрӯ аҳамият бите, иншоалло ки мола ки хубай. бикаш раггарди молам бибинам. иншоалло ки молам бениҳоят моли корпусдори ғавзи хушрӯайро тамошо кунед. корпуси ғавзи фасон дора. подписчикони азиз, рақами дуюмо анами молай. ишам 5 моҳа, мумкин 6 моҳарам бошад. 5 моҳа боло биғизай. инам синаки хуб дора. халта синаки хушрӯ дора. ина камтар пеш каш, чунки пари сафеди хушрӯ дора. синаша ҳуй кардагия, корпусшам чоркунҷа мола. фақат минуси мо ки харобтаре бародарони азиз. хушрӯ аҳамият бите бародарони азиз, иш камтар шухтабиятай. не ки мол хурданаш бениҳоят зури бада. хаки ё мақсад ки якумзоам бародарони азиз, якум гусалаошунам чон гусалай ососан. иншоалло ки мақсад бо тарбия мекунӣ. рақами номери дуюмо бародарони азиз, 13200 сомонӣ муомила дора. хай 13000 сомон муомила дора. моло дар якҷоягирам савдо мешавад, тоқатоқарам савдо мешавад. подписчикони азиз, ҳарчӣ як светанд, светои карпатиян, дар якҷоягӣ муомилаи хуб доранд. иншоалло фақат успех кунед, харидорӣ кунед. фикри ақидатон дар зери комментария бинависед. сихана хубша бинависед. бародарони азиз, морам ҳаракат мекунем ки баҳри мухлисомон наворои хуб кунем, наворои нағзша молорам арзон бимонем. иншоалло ки баъзе бародар мегӯянд қимата хеле. бародарони азиз, ҳамин моли биғиз умуман камчи нахудаш. вақтҳои пештар, як моҳ ду моҳ пеш биғизишон наздиктар буданд. 7 моҳа 8 моҳа бисёр меёфтем, 6 моҳа боло бисёр мемондем. ҳозиро нест ҳамун мол. алаф шидай
ҳамаҳо соҳиби алаф шуда худоро шукр ки мақсад мардак зарур нашава молша намефруша бародарон азиз вақте мол 6 моҳ 7 моҳ 8 моҳ кашид худаш ба зоидана назмия ҳамин одам зарури бад наша намефруша барои ҳамин бародарон азиз ҳамеша ҳам шукраки ҳами қай бо дастраст мекунем барои шумо навор мекунем бародарон азиз фикра қидотона бинависед занг бизане харидорӣ кунед нархи номери 1 мон анами номери 1 мон гуфтем гузаштем 14000 сомони муомила дора доставка дора нархи номери думон бародарон азиз 13000 сомони муомила дора дар якҷоягирам савдо мешавад тухарам савдо фақат занг бизане харидорӣ кунед ҳамаи бародарое ки дар ғарибӣ мусофиранд ба умеди як буридан нон ризқи рӯзӣ фарзандонашон рафтанд худованд барори коршон битиҳад сарбаландӣ хонободӣ насиби рӯзишон кунад худованд ризқи рӯзишона зиёда гардонад абоқимода ки мо дар тоҷикистон кору фаъолият кардем баҳри ризқи рӯзимон худованд морам як луқма нони ҳалол насиб кунад баракат дар касбу кори ҳамаи мо шумо насиб гардонад то наворҳои оянда худоҳофиз.